салом дӯстдорони барселона. тавре ки шумо аллакай фаҳмидед, дар ин видео мо дар бораи занҳо ва духтарони футболбозони барселона суҳбат хоҳем кард. аз сабабе ки хабарҳо ҳоло кам аст, ман нахостам шуморо бевидео монам ва умедворам ки ин видео ба шумо писанд меояд ва ҳатман дар ин канал обуна хоҳед шуд ва дар комментария нависед дар видеои оянда дар бораи чӣ ман гап занам. бародарон, чӣ хеле ки медонем, видеои ман бо ёрии ширкати 1xbet мебарояд. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷи соҳиби $100 гардед. дастгирии шумо, пешравии мо. акнун биёед сар мекунем ва фикр дорам ки ба шумо хело шавқовар хоҳад буд. ин топро мехоҳам аввалан аз бозингари нави барселона оғоз намоям. биёед бо арӯси Френки де Йонг шинос мешавем. номи духтари бозингар Мики Кимени мебошад. ин духтари зебо дар шаҳри Ҳилваренбеки ҷануби Голландия дар оилаи Марк ва Барбара Кимени таваллуд ва ба воя расидааст. ҳарду волидони духтар дар як оҷонси бузурги байналмилалии таблиғотӣ кор мекунанд. Мики инчунин ду бародар дорад, Бинг ва Билли. Френки ва Мики дар вақти хондан дар коллеҷ мулоқот карданд, вақте ки ҳарду дар синфи варзишӣ буданд. Френк вақте ки истеъдоди футболии худро ҳифз мекард, Мики бошад хоккеи саҳроӣ боз мекард. ҷолиб аст ки падар ва бародарони духтар дастаи песеворро дастгирӣ мекунанд, на ин ки Аяксро. ҳоло духтар дар Инстаграм бениҳоят машҳур аст. тақрибан 1 миллион нафар саҳифаи ӯро пайравӣ мекунанд. арӯси де Йонг саёҳатро дӯст медорад. аз мубодилаи аксҳои гарм дар либоси обозӣ ва манзараҳои зебо худдорӣ менамояд. Марк Андре тақрибан 7 сол мешавад ки дар муносибат аст. биёед бубинем ки дарвозабони Барсаро сахт қабидааст. арӯси футболбоз Даниэла Яле ки зоти даниявӣ дорад. ҷавонон дар Олмон вохӯрданд ки дар он вақт Тер Штеген дар Боруссия Мюнхен-Гладбах ҳунарнамоӣ мекард. пас аз он ки дарвозабон ба Барс гузашт, Ел ҳеҷ шубҳа надошт ва аз пушти дӯстдоштаи худ ба Испания рафт. боре дар ҷои нав духтар ба зудӣ касб пайдо кард ва ба донишгоҳи меъморӣ дохил шуд. ҳамсарон рӯзи 17 май муносибатҳои худро қонунӣ карданд. он воқеа пас аз даври охири Ла Лига рух дод. дар он вақт Луис Энрике ба бозингар якчанд рӯзи истироҳатӣ дод. аммо ҷашни калони тӯй танҳо дар тобистон гузашт, дар Олмон, вақте ки бозингар отпуск дошт. ҷолиб он аст ки Даниэла шавҳари худро на танҳо дар бозиҳои футболӣ дастгирӣ мекунад, балки дар толори варзишӣ низ. сурати духтар ба таври возеҳ нишон медиҳад ки ӯ ҳам аз машқҳо қафо намемонад. саволи ягона ин аст ки чаро Тер Штеген ба ӯ ин қадар ошиқ шудааст, зеро дӯстдухтари ӯ беҳад зебост. фикр мекунам ки шумо бо ман розӣ хоҳед шуд. шояд ҳамсари Алба яке аз варзишгарони бештар дар байни дигар нимҳоятгарони Барселона бошад, аммо ин комилан ба назари ман аст. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? футболбоз 3 сол аст ки расман озод нест. духтари зебо бо номи Ромари Вентура дили ӯро бурд. вақте онҳо вохӯрданд, духтар ҳанӯз донишҷӯ буд. вай сайёҳиро омӯхт ва ҳоло дар агенти пиар кор мекунад. ромари аз Севилия аст. аз кӯдакӣ духтар орзуи худро ба ҷаҳони муд бахшидааст. сарфи назар аз ин маҳфил, ӯ дӯстдори ҳаёти иҷтимоӣ нест ки аз он дар бораи ҳаёти Ромари хело кам хабар аст. вай ҷуръат кард ки ба Барселона кӯчад, то ки бо дӯстдоштаи худ бошад ва пешрафти худро ҳамчун намуна идома диҳад. ҳоло духтар сафири бренди либос Валерия Саввана мебошад. вай дар варзиш фаъолона иштирок мекунад ва худро дар ҳолати хуби ҷисмонӣ нигоҳ медорад. шумо дар ин бора суҳбат карда наметавонед, зеро дар акс ҳама чиз ба таври комил намоён аст. айни замон ҳамсарон писар доранд ки тирамоҳи соли 2017 таваллуд шудааст. зани Луис Суарес аслан ӯро маҳр кард. биёед ба ин зани қавӣ нигоҳ кунем. Луис бо зани ояндаи худ дар синни 15-солагӣ мулоқот кард. номи ӯ Софи Балби аст. вай аз футболбоз 2 сол хурдтар аст ва аз табақаи тамоман иҷтимоӣ мебошад. духтар аз оилаи сарватманд буд ва аз он шарт надошт ки дар ҷараёни мулоқот Луис ҳамчун роҳсоз кор мекард. Софи ӯро аз чизҳои беақлӣ ҳимоя карда бо телефон идора мекард ва ҳатто ӯро маҷбур кард ки
таҳсил кунад. Ба гуфтаи худи футболбоз вай ба ӯ кӯмак кард ки шахси воқеӣ шавад, аз одатҳои бад ва ширкати бад халос ёбад. ҳамсарон соли 2009 издивоҷ карданд ва пас аз 1 сол соҳиби як духтар шуданд. Соли 2013 софи барои Луис писар кард ва дар моҳи октябри 18 сол вориси дигаре шуданд. ҳоло оила дар Барселона хушбахтона зиндагӣ мекунанд ва ҳатто дар бораи кӯчидан ба ҷои дигар фикрам надоранд. Дар ин шаҳр онҳо ҳама чизро доранд: хона, кӯдакон ва дӯстони хуб. ва ҳоло вақти он расидааст ки ҳамсаеро нишон диҳам ки мумкин аз шавҳари худ машҳуртар аст ва ин чиз ҳам дар байни футболбозон рух медиҳад, аммо ин гуна оилаҳо хело каманд. зани Пике Шакира, ӯзхони машҳури Колумбия, инчунин раққоса ва модел мебошад. Пике ва Шакира ба шарофати ҷоми ҷаҳони соли 2010 вохӯрданд. Ӯзхон суруди расмии мусобиқаро дар Африкаи Ҷанубӣ сабт кард ва Жерар дар навобардории видео ширкат варзид ва ҳамин тавр дӯстони ишқи онҳо оғоз ёфт. воқеан суруди расмии ӯ дар ҷоми ҷаҳон вака вака беҳтарин суруди фурӯхташудаи ҷоми ҷаҳон дар ҳама давру замонҳо гардид. дар тури фаъолияти меҳнатии худ ҳамчун ҳунарманд ӯ бисёр мукофотҳоро ба даст овардааст. ҳоло ҳамсарон ду писарро ба воя мерасонанд. Антон зиёда аз 10 сол боз зани худро мешиносад ва дар ин муддат ҳеҷ гоҳ сабаби рашк ба ӯ дода нашудааст. нимаи дуюми Антуан Эрика Чоперена ном дорад. ӯ бо Антуан дар соли 2010 шинос шуданд, вақте ки ӯ дар Реал Сосиедад бозӣ мекард ва 27 декабр ба дидор оғоз карданд. дар тарҷумаи ҳоли худ Гризман иқрор шуд ки аз паси зани ояндааш тақрибан 1,5 сол давидааст, то он даме ки вай розӣ шуд бо ӯ мулоқот кунад. Эрика дар Сан Себастьян таҳсил карда ҳамчун психологи кӯдакон таълим гирифтааст. вай бьюти блогро пеш мебурда, аммо соли 2014 ӯро маҳкам кард, пас аз он ки ҳама дар бораи муносибати ӯ бо Гризман огоҳӣ ёфтанд. мухлисон манбаъро пур карданд. сарфи назар аз маъруфияти шавҳараш, Чоперена аз камераҳо пинҳон мешавад. Чоперена ба Антуан ду фарзанд туҳфа кард: духтар Миу ва писар Амар. ҷолиб он аст ки ҳарду кӯдакон дар як рӯз 8 апрел таваллуд шуданд, аммо дар солҳои гуногун. духтар соли 2016 таваллуд шуд, писар бошад дар солҳои 2019. боре дар моҳи марти соли 2017 аз пушти зани худ Гризман 500 евро аз даст дод. пас аз задани гол Антуан футболкаашро бардошт, то навиштаҷотро нишон диҳад: зодрӯз муборак, линҷакдор, ки барои ин кораш ӯро ҷарима карданд. Эрика доимо шавҳарашро дар бозиҳои дастаи мунтахаби Фаронса дастгирӣ мекунад, аммо ба бозиҳои Барса қариб иштирок намекунад, зеро ӯ намехоҳад диққати папаратсияро ба худ ҷалб кунад. ӯ хело хоксорона аст. ҳоло дар байни духтарони футболбозон касеро ёфтан ба мисли ӯ душвор хоҳад буд. хуб, акнун навбати ситораи асосии Барса Лионел Месси фаро расид. биёед ба нимаи дуюми ӯ назар кунем. муҳаббати ягонаи Лео зани кунунии ӯ Антонелла Раккузо аст. онҳо аслан аз синфи аввал ошно ҳастанд, дар як шаҳр зиндагӣ мекарданд. Антонелла духтари хоксор аст ва инчунин бо варзиш робита дорад. аз рӯи маълумот ӯ диетолог мебошад. дар шабакаҳо ёфтани аксҳои самимии ӯ душвор аст нисбат ба монанди дигар духтарони бозингарони тими миллии Аргентина. аммо ба ман Антонелла ва Лионел бо ҳам хело хуб ба назар мерасанд. тӯи онҳо 3 июни соли 2017 пас аз 9 соли издивоҷ ва таваллуди ду фарзанд баргузор шуд. ҳоло ҳамсарон 3 писарро ба воя мерасонанд: Тиаго, Матео ва Чиро. онҳо дар як манзили зебо зиндагӣ мекунанд. дӯстон, шумо дар комментария аз 1 то 10 баҳо диҳед чӣ қадар Антонелла бо Месси мувофиқ аст. ба ҳамин тамом, лайк мон ва дар канали Барса ТЖ обуна шав ва дар комментария навис ки дар видеои оянда чиро мехоҳед бубинед. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.